аэропорт ё ин ки фурудгоҳ ин ҷо нуқтаест ки ҳазорҳо то ин ки миллионҳо нафар аз ин ҷо ба ягон ҷои дигар сафар мекунанд. Ин ҳам бошад ҳамарӯза ин кор сурат мегирад ва мусофирон бошад баъзе вақт чизҳои аҷибу ғариберо бо худ интиқол медиҳанд ва кӯшиш мекунанд аз як ҷо ба ҷои дигар кӯчонанд ва баъзан вақт мешавад ки онҳо ба чанги маъмурони фурудгоҳҳо меафтанд. Аз интиқоли маводи мухаддир сар карда то ҳайвонҳои нодиру осорҳои бостонӣ ва тилло. Салом дӯстони азиз, шумо хушомадед ба канали Некатоб. Дар ин барнома мо ба шумо видеоҳое нишон медиҳам ки одамонеро доштаанд ки онҳо хостанд аз аэропорт яъне тариқи аэропортҳо молҳои ғайриқонуниро гузаронанд. Инчунин одам, маводи мухаддир, пул, тилло ё ин ки ягон намуд осори таърихӣ ё ин ки ҳайвонҳои нодир. Барои ҳамин видеоро то охирша тамошо кунед. Видео бениҳоят ҷолиб хоҳад буд. Дар канал обуна шавед, як лайки дигар, зангуларо фаромӯш накунед ва мо роликро сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. Яке аз мушкилоти бисёре аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон ин ҷараёни муҳоҷират ба ҳисоб меравад. одамоне ки мехоҳанд аз давлаташон ба дигар давлат муҳоҷират кунанд, бовар кунед барои гузаштани сарҳад ба чӣ корҳое ки қодир нестанд. Ин ҳама бошад ба хотири оне ки ба он зиндагӣ орзу мекарданд бирасанд ва дар кишваре ки дилашон мехоҳад зиндагӣ кунанд. Дар фурудгоҳи Испания занеро дастгир мекунанд ки бо ҳаракатҳои ғайриоддиаш таваҷҷӯҳи маъмурони фурудгоҳро ҷалб кардааст. Ин духтари 19 сола тавре ҳаракат мекард ки мисли оне ки намехост ки аз марз убур кунад, яъне гӯё ки ӯро маҷбурӣ бурда истода буданд. Маъмурони фурудгоҳ дар навбати аввал фикр карданд ки ин духтар бо худ маводи мухаддир гирифтааст. Пас аз тафтиш кардани чамадони вай, дар чамадонаш як кӯдакеро меёбанд ки аз Марокко мехостааст ба дигар давлат бикӯчад ва падару модари ин кӯдак бошад аз ин духтар бениҳоят сахт хоҳиш карданд ва пули ва як миқдор пуле ҳам додаанд ба хотире ки писарашонро ба дигар давлат барад. Албатта ки ин кори ӯ ғайриқонунӣ буд ва ин контрабанда ҳисоб мехӯрд. Писаракро ҳамагӣ 8 сол буд. Писарак то ин дам дар Африкои ғарбӣ дар назди аммааш зиндагӣ мекард. Ин духтари 19 сола бошад ба хотири ин ҷурмаш ба 8 соле аз зиндон маҳрум шуд. Бовар кунед, намедонам ин аз рӯи адолат буд ё ин ки не. Баъзан вақт мешавад одамон одамро ба қатл мерасонанд, ин қадар вақт намегиранд, аммо ӯро бошад ба хотири як коре ки мехост ҳамагӣ ӯро ғайриқонунӣ аз сарҳад гузаронад. Бале ин ғайриқонунӣ буд, аммо ӯ одамеро накушта буд ва ӯро 8 сол доданд. Худатон фикрҳоятонро дар зери комментария бинависед. интиқол додани чамадони пур тариқи ҳавопаймоҳо ҳамеша тавассути нигаҳбонҳо хуб назорат мешавад, то чизи ғайриқонуниро интиқол надиҳад. Аммо агар шумо нафаҳмида бошед, ҳайрон нашавед, чунки дар тавассути борҳо дар ин чамадонҳо одам интиқол дода мешавад. Дар яке аз терминалҳои аэропорт, яъне фурудгоҳи Дубай, кормандон яъне назоратчиёни аэропорт дар чамадони як нафар як кӯдакеро дар меёбанд, ҳангоми тафтиш албатта. Шоҳидон ҳатто дар ин ҳолат телефонҳояшонро бароварда филмбардорӣ карданд. Кӯдаки 5 моҳае ки аҳли Покистон буд, падару модараш ба хотири набудани аснодҳои зарурии исботкунандаи фарзандашон кӯдакро хостанд ки ба таври пинҳонӣ аз сарҳад гузаронанд. Аммо боз эҳтимол меравад ки инро метавонист кӯдакгирабоён интиқол дода бошанд ба хотири корҳои ғаждашон. Ин фикрро барои он гуфтанд ки кадом яке аз падару модар мехоҳад ҳатто бо надоштани аснодҳои зарурӣ низ дар чамадон тариқи борҳо интиқол диҳад. Албатта ҳеҷ падару модар ин корро намехоҳад. Барои ҳамин бисёр гумон меравад ки ин кӯдакро рабуда буданд ва хостанд ки дар Дубай ҳамчун узв бифурӯшанд. Ва гузашта аз ин, дар багожи самолёт ҳангоме ки дар баландии 18000 метр самолёт парвоз мекунад, ягон оксигене боқӣ намемонад, танҳо дар салони самолёт мемонаду халос. Ва гузашта аз ин 80 дараҷа дар ин баландӣ ҳарорати ҳаво ба поин мефорад. Ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки зинда мондани кӯдак дар он ҷо ғайримумкин буд, аммо мӯъҷиза шуд ки ин кӯдак дар он ҷо зинда мондааст. интиқол додани ҷасад тариқи ҳавопаймо бениҳоят кори мушкил ба ҳисоб меравад. Ба хотире ки ҷасадро тариқи ҳавопаймо интиқол бидиҳӣ, бояд бениҳоят асноду документҳои зиёдро баррасӣ намоӣ. Аммо дар ҷаҳон ҳастанд одамҳое, яъне ёфт мешаванд одамҳое ки мехоҳанд ки ин асноду документҳоро як тараф гузошта бе ягон пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ ҷасадҳояшонро ба дигар давлат интиқол диҳанд. хуб, инро чӣ тавр мекунанд? ҳозир мефаҳмем. Дар соли 2010 милодӣ марди 90 солае бо номи Жерон ҷасадашонро дар рӯи
сандалӣ хоб карда буданд ва озодона ӯро мехостанд ки аз фурудгоҳ ба берун бароранд. Ин ҷасаде ки рӯи сандалӣ хобида буд, зан ва духтараш ҳамроҳӣ мекард. Аммо аз назоратчиёни фурудгоҳ аҳамият доданд ва мутаваҷҷеҳ шуданд ки ин мард ба таври аҷибе хобидааст ва ҳатто намеҷунбад. ҳангоми тафтиш замоне ки ӯро аз ҷояш мехезонанд, яъне марди рӯи сандалӣ бударо, онҳо дарҳол мефаҳманд ки кайҳо аллакайҳо ҷонро аз даст дода будааст. ин зану духтаре ки мебинед, зану духтари ҳамин ҷасад мебошад ва мехостанд ки аз Берлин ба Манчестер парвоз кунанд ва намехостанд ки ягон намуд документе ба хотири падарашон кунанд. Ба ҳамин хотир хостанд ки ба роҳи осонӣ ӯро интиқол диҳанд, аммо ба онҳо ин кор муяссар нашуд. оқибати кори онҳо бо чӣ анҷомид, ҳеҷ кас инро намедонад ва гумон меравад ки ҳатто онҳоро ҷаримаи калон кунанд. дар соли 2005 мелодӣ маъмурони бозрасии фурудгоҳ дар чамадони як зане ки мехост ба амрико сафар кунад 15 тухмеро ёфтанд ки ранга буд. қочоқбар мехост бо рангубор кардани тухмҳо мехост ӯро ба амрико интиқол диҳад, вале маъмурони муҳити зисти амрико ин мардро дастгир мекунанд. судя бошад ин мардро ба $5000 ҷарима карда ва 2 соле аз озодӣ маҳрум мекунад. муҳити зисти амрико дар ин бора гуфт ки интиқол додани ин гуна тухмҳо ба амрико ғайриқонунӣ буда, ҳангоми дастгир шудани ин гуна ашхос онҳоро ба ҷавобгарӣ мекашанд ва инчунин ҷаримаҳои калон мекунанд. аммо дар навори навбатӣ маъмурони фурудгоҳи Барселона марде ки рӯи сандалӣ савор буд мерафт ва тавре вонамуд мекард ки гӯё пояш шикаста бошад ва ӯро албатта ки дастгир карданд. маъмурон бошад аввал бештар мардро мавриди баррасӣ ва пурсупорс қарор медиҳанд. каме баъд онҳо мутаваҷҷеҳ мешаванд ки даруни ин гипси пои ӯ маводи мухаддир пур карда шуда будааст. қариб ки дар ҳамаи давлатҳо ҳангоми дастгир кардани қочоқчии маводи мухаддир аз 5 сол зиндон ва ҳатто дар баъзе давлатҳо ба ҳабси абад мекашанд ва ҳастанд ҳолатҳо ва я давлатҳое ки онҳоро ба ҳукми қатл меспоранд. ин шахс низ аз шахсоне ҳаст ки ба дасти худаш рӯзгорашро сиёҳ кард ва ба ин гуна ҳаёт худро супорид.